салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, беҳад миннатдорум оидиён ки бисёр табрик кардед барои звания гирифтан дар атомӣ. Раҳмати калон. Ман худам боварӣ надоштам ки дар муддати кӯтоҳ ман звания мегирам ва маош мегирам. ва духтарое ки мехоҳем қатъи кор кардан, рақамома мемонам, барое ки вай рақамон барои интернет магазини тозона, и рақамо барои атомӣ. Кадоме мехоҳед дар атомӣ кор кунед? Чӣ хеле ки медонед намояндагиш, яъне филиалаш навк шуда мешавад. Чӣ хеле ки филиали дига ширкатҳо, мисол Faberlic мери ки аллакай чанд сол кор кардестай, ин филиал бошад навк шуда мешавад. Ва шумо касоне ки регистратсия мешавед, якумин одамое мешавед ки мисол регистратсия шидестен ай Тоҷикистон, дар ин филиалҳо ба қайд гирифта мешаванд, яъне ки аввалинҳо мешавед. Барои ҳамаи айҳози хоҳе ҳамкорӣ кардан марҳамат номерои мода бинависед. Чӣ хеле ки медонед дар ин ширкат кор қин нестай, бидроен буомӯзен, нестай ки сразу харид кунед, буомӯзен кора. Вақте ки мисол пурра уже боварӣ доред ки аёдаш меброяд, мекунед регистратсия, масалан бор мехаред, дар 6 моҳ як бор мехаред, бори зиёд намехаред. ин ширкат чанд таи дига плюсоша дорад ки ҳамаи ҳамира мо шуморо дар WhatsApp мефаҳмонем. Кори осон ай духтарако, главне кори осон, расходи кам. Баъдан дӯстони азиз, беҳад чизои алосифат дорад. Ҳозир як намунаша мемонам, бибинед. Дар бораи борош ягон касоли жалба кардагӣ нестай ки борош бесифатай, маъқул нашуд, нафоридагма, барое ки сифату нархшда ҷавобгӯай. Хулоса духтаракое ки мехоҳед қатъи мо ҳамкорӣ кунед, марҳамат номерои телефон. Дар ширкати атомӣ метавонед кор кунед, дар 10 ҷои дигар ҳам кор кунед. ширкати атомӣ ягон хел принсипи хеле надорад ки қатъи ма кор кардӣ дар дигар ҷо кор накун. маошора сари вақт мегиред, ҳамаш онлайнай, харидотонам мекунед ва команда месозед, соҳиби маблағҳои калон мешавед. асос шумо худтон бидонед ки кори ҳаром накардестед. коре ки дар хона барои худтон мекунед, худтон медонед ки дар вай мисол шумо ягон каса фиреб намекунед. мисол любой одама огоҳ мекунед ки кор ҳамин хелай. вақте ки одама огоҳ мекунӣ, ин аллакай фиребгарӣ нестай. одам интихоби худшай кор кардан ё накардан. барои ҳамин имрӯзо ҳазорҳо нафар занҳо кор кардестанд, қаноатманданд, сари вақт коршона мекунанд, намозошона мехонанд ва ягон чӣ наметавонанд пеши раҳи шуморо гиранд, агар хоҳе ки кор кардан. духтарако, ин ҳамин чизе ки дар видео ҳастай, реальни маҳсулот ҳам хеле таъсираш, яъне эффект дора. касе мехоҳад харидорӣ кардан ё ки кор кардан, WhatsApp-ҳо дар рӯи экран буд, бинависе, ҳатман ҳамкорӣ мекунем. шобино иҷода бинен сиёдона. короче хони наврӯзӣ ҳафсин дар ёвар боҷашибне. ҳамаи чӣ ҳаст, самбуса, себ, сунҷид, классно. пешко дар тарафи 82 рӯпарои саодат KFC кушода шуда. наҳа одама мебинӣ. ман бошум айёвар омадам. майда чайда гирифтам, яду чизм дар у хона буд, баъд чизора гирифтам. анакоз тарафи ҳаволӣ рафтестам. ман экономда гузаштагим ку таксии 7 сомонара ждат мекунем. боли дӯстони азиз, таксии 7 сомона да 6 том омадам. да саховат фуромад ба ҳазу меганем ҷа нос гирам ай 011. шобино ин рӯз чӣ омадаи модам. короче ай гуч пакет шабино қадара аз ҳамо такое маленькая. авай тестери инами духӣ омадаги ай духтаро. инами тестер чӣ хел бошад запахшина медонам. ҳай ҳолира шабон ба мегум. духтаро это не мой запах.
вообще мадам хали бувой ки резкиян мақул нестанд. Сладкиё мақулан, ин мада вообще мақул нешд. Барои ми хайрат ки ма тестер заказать кардам. Инами тестерш $10. хайрат ки тестер заказать кардем. Барои кира беҳад таъриф кардам. Наки нафорид. Дӯстони азиз, рӯзи Наврӯзида моро файруд кардиян ош тоқи пати файруд кардагиян да гостиницаи Сирена мешава. Да уҷа карочи қадами қурбон меомада. Дилафрӯз асосан файруд кардагиян. Дилафрӯз мега қадами қурбон зиндааю ча. Ман гуфтам ҳо. Ана иҷада байд ош карочи бозӣ туда-суда. салом дӯстон, чӣ хел ки медонед рӯзи 21 март мо наврӯзро дар боғи меҳмонхонаи Сирена ҷашн мегирем. ҳамаи шумоя интизор ҳастам. чиптаҳое метавонед ба алиф муаби харед. ҳамаи шуморо мо интизорем бо кофеҳои гарм гарм. хулоса анака фикр дорем ки дар ин тоқи пати мо чӣ хели тоқи пӯшида биравем. дӯстони азиз, хай мерем қати Дилафрӯз насиб рӯзи 21 соати 12 бо видео мекунем қадами қурбон ба худшайку бинем бо чи навигаришта да репертуари қадам. хулоса наврӯзиро мо да ҳамаи шуморо мо интизорем бо кофеҳои гарм гарм. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед каникул шудагиай кӯдакҳо дигар 24 саат дар хонаянд бо боронай пайваста. мо кору бори худмон қатӣ бандем. духтарако корум нағз рафтестай. тозон беҳтарин корора кардестай. беҳтарин ма чизое ки худам ажидат кардеста будам шидестайда. бисёр одамо мегуфтанд не апай хосият накунам метони тонисестем. худо ба шукр нағз регистратсиямонам нағз рафтестайда. дигар ширкатҳо ҳам мо аъзоем нигоҳ кардестем ва муқоиса кардестем ки корои мо нисбатан хубай. дӯстони азиз, касе ки намедонам, ман интернет магазини хидмат кушодагиам номаш тозон да Google бизанем меброя. агар ҳамкорӣ кардан хоҳед рақамҳои мада бинависед. да иҷаран маркетинг планай мо дурӯғгӯира нағз намебинем ки аввал шуморо дурӯғ бугем ки не кори фариштагиай мисол моихе не сетивои маркетинга. як бор харид мекунӣ ва сипас ду одам мебиёрӣ. ду одам овардӣ духтарако аллакай аму хариди тира 70% пулат обратно картада мебиёя. яъне ки расходи зиёд тамоман надора. ами атомира де ами прототипша ма кушодагим. ояндада духтаро як ала нақша дорум. ози ма шумода мегӯям. дӯстони азиз, ояндада ман нақша дорум ки маҳсулоти худмона бирорем. ман бояд қати компаниону маслиҳат кунам. ман компанион дорум бода иҷа ки маслиҳатҳои ваён мада беҳад муҳиманд ва мехоҳам ки маҳсулоти худмона бирорем. бисёр идеяҳо ҳастанд дар сарам, не ки барои ин вақт дар кораи. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар як ширкат мегуфтанд мо тифли чанд моҳаем. мо тифли як моҳаем. дӯстони азиз, барои ҳамин касе қати мо мехоҳ ҳамкорӣ марҳамат рақамҳо дар рӯи экранан бинависен. ватсапи кории ман шуморо оиди кор мефаҳмонам. бисёро мегӯянд апай хосият худу ҷавоб намедиҳӣ. худам ҷавоб метим тон. баъд духтарако да метим мисол ки шумо да пурратар фаҳмонанд. ман мисол видеоро роӣ мекунам, презентатсияи ҳамин ширката сайтша роӣ мекунам. баъд шумо савол омад, бо савол чени хеохи шумо 10 савол метӣ, ҳамаи савола ҷавобош дар ҳамун як видео ҳастай духтаро. ҳамун видеоро тамошо кардед, ҳамин ютуби ман доред, главни ҳамун видеоро тамошо кардед, аллакай ман хеле мекунам 90% саволотонда шумо ҷавоб гирифтагием. барои ҳамин ман мисол шуморо аввал шинос мекунам, баъд ман духтарако да метам. духтарако яъне командаҳанд. аллакай зиёда 100 чанд кас дар ин ширкат регистратсия шудагианд. командаи калонанд, якдигарша дастгирӣ мекунанд. ба ҳамин хотир ман шуморо сводид мекунам ки маслиҳатотона бине. як ана барои чӣ ман шуморо қатъи дигар духтаро пайваст мекунам. ва духтарако аллакай зинаҳои 4-уму 5-ум да қарибан 4-ума гузаштагианд, 5-умо дан аллакай опыти бисёртар доранд ва ё сода карда шуморо мефаҳмонанд ки чӣ хел кора сар кунед, чӣ кор кунед, куҷо бидроед. барои ҳамин дӯстони азиз, ман ҳар яктона ҷавоб додестам ҳадди имкон. ва вақте ки шумо аллакай розие, ман шуморо мегирам, группада дабавит мекунам. барои ҳамин дӯстони азиз, бинависед ватсапда, короче ҳама ҳалай ҳама да хай. дӯстони азиз, то видеои оянда.